Барори кор ба пеш. Кепкои нав, бародаро, ина. Барори кор. Так что болейте за нашу команду. Марам гап дорум, менависе да комментам. Медонам, яхе да даже ҳастам акентат. Ҷуръати рӯ ба рӯ, бурӯе рӯ парум. Гапоера менависе, бигениш дарум. Мо дедо, мо да намезе ба корои нито. Аз ҳабда нараски зарижат ҳай пистолето. Ассалому алайкум, бародаро! Шумо қарор доред дар канали Барори кор. Ман чӣ хеле ки шуморо гуфта будам, соли 2024 ман бисёр навигарӣ мекунам. Ин мошинчаро дидестӣ? Таксопарки Барори кор ҳама вақт дар фикри курьерошам ҳаста. Бачако, ин мошина диден? Беғарза ин мошин бо 36 таи дигар призай, ҳамагӣ 37-та призай. Главный приз матизчай. Ту дар дигар парк кор кардеста бошӣ, меои дар таксопарки Барори кор кор мекунӣ, ҳамагӣ 100 заказ мебарӣ, ту иштирокчии конкурси бепули мо мешӣ. Бо бародаро, гӯш куненда, дар кадом шаҳре бошӣ набошӣ, фарқе нест. Агар ту дар дигар шаҳр бошӣ, ин мошинчака биридӣ, мебиёи, мошинчакта мегирӣ ва мезанӣ, мерӣ. Бародаро, хеле фурсата шумо ай даст натен. Всё равно парки Барори кор, бовар кунен, условиёш ай дигар паркҳора 100% фарқ мекунам. Ва прикинь, ту тоҷики занг мезанӣ, диспетчерои мо ҳам тоҷиканд, мебардоранд, қатъон ба забони ширини модарӣ химон гап мезананд. Ҳамеш уже, бовар кунед, бачако, басай. Барои ҳамин фурсат ай даст нате. Биё, бародар, дар таксопарки Барои кор кор ки бо беғарзаӣ бо бисёр вай мекунему, конкурсҳои бесплатно между курьерову таксистҳо мезгаронем. Ман рафтем. Ассалому алайкум, бародаро, шабакаи канали Барори кор. Имрӯз командаи Барори кор футбол дора қати командаи ФК Регион 91. Мо мебинем, ки имрӯз байни дута команда кӣ ғолиб мебурояд. Главный тренер Бахтовар Ибрагимов ва командаи хиша кепка додестай, ба фикрам, туҳфа кардестай ва оғози бояд ё стадион буроянд ва бозӣ кунанд. Состав командаи Барори кор: вратарь Орзу, рақами 99, ина дар рӯи экран. Бахтовар Ибрагимов чизе гуфтеса, типа ба кала мезанем либо чӣ кор мекунем? Ҳозир мо состави командаи Барори корро мегӯем ва ба командаи Регион 91 мегӯем. Ҳозир бояд мо буроем поля ва мо бояд химона нишон диҳем, ки мо чанд қаф бозӣ карда метавонем. Ба фикрам, ки имрӯз Баха хчам бозӣ мекуна. Ба фикр ма сумка яндек дасташ. Баха Ибрагимов дар рӯи экрани шумо дуромадан стадион. Дастаи командаи Барори кор, яъне ҳозир медонанд, қувваи хичонро месанҷанд. Биё, состави ФК Барори кора мегӯем: Орзу 99, Далер рақами 6, Ҳусен рақами 3, Сиёву Шарипов рақами 8, Фаридун рақами 73 ва Бахтовар Ибрагимов, конечно, рақами 7. Командаи Регион 91: Андрей Миллер, Роман, Алексей, Максим, Игор, Дмитрий ва Артем, последний Крил. Ҳозир, бачако, бозӣ мо сар меша. Қатитон Бахтовар Ибрагимовай ва ёрдамчии ма Рустам Рустамович. Ва ягон саволе дошта бошед, ягон гапе дошта бошед, добавить ки. Футбол сар меша. Регион 91 силна. Тренироваться кардагия, ки хатии командаи Барори кор соответственно бозӣ кунам. Бозӣ сар шуд. Салом алейкум, бинандагони азиз. Хай, мебинем, инҷа бозӣ дорам командаи Барори кор. Опасный момент, опасный момент пошел, дал пас, Сиуш Шарипов не попал, как так? Хайз гапан дорад, Амон говорит, угловой, угловой подает, Амон, Сиуш омад ба сари туп, ҳоло натонист. Хай, бачакому комментировать кардем, чисто Сиёвуш камтар хуб бозӣ кардиса. Сиёвуш, бале, Сиёвуш Шарипов, вратарь пас, очень хорошо, Далер, Далер с мячом, опять Сиёвуш, Рабони, Рабони дал пас, Рабони с мячом, Рабони с мячом, удар по вороту нашид, Сиёвуш, ба фикрам, даҷа ягон рӯ кашид. Командаи Регион 91 хело командаи хубай ва ба фикрам, ки бояд дар Регион 91 ша нишон диҳад. Хати командаи Барори кор осон нест бозӣ кардан. Аут, командаи Барори кор фрид аута, Сиёвуш Шарипов с мячом, опять аут, сразу аута фридан, атака, Рабони, Рабони. Командаи Барори кор роз дани момент рафтиса дар ҷои якум ва як бозии дига запас дорам. О, чо за корпус, вот это диди, Рустам? И Рабонӣ буд. Рабони, Рабони, о, догнал, не догнал, Баха Ибрагимов талкар кард, қариб меғалтид ва сараш мекафид. Вратаристи Регион 91 хеле вратаристи хубай ва и сари одам лисяй, ай дастаи туп гардонданам. Дар замин бисёр бад задаги, ай хурда шудаги. О, вратаристи Барори кор очень хорош, играет пас. Сеуш Шарипов ошибался, опять забрал мяч, молодец Сеуш. Сеуш сам пошел, дал пас, нашид. Аут. Аут, бале. Аз тарафи командаи Барори кор. Рикор. Сеуш опять, о, хорош, Рабони, Рабони, дал Сеуш, Сеуш, удар мимо, мимо. Сеуш Шарипов рафтеса ба сари туп ва угловой мехоҳад, ки подавать кунад ва ҳоло угловой тарафи Барори кор. Сиёвуш Шарипов нигоҳ дора, дод левый, гол! 1-0, 1-0. Баха Ибрагимов, мо медонем, и одам король футболай, хама таъриф кардистам. Баха Ибрагимов зад ба ҳоло ба пои чапаш ва пои чапаи ӯ одам травмай, ила ҳама медонам. А футболисти Регион 91 нигоҳ дора времяра, ки ям чӣ гол задан. Футболисти Регион 97, 91 точнее, намедонанд, ки чӣ хел бозӣ кунем ва чиё кунем. Авто не то пардос, Сиёвуш, удар есть, нет, опять просит Рабони угловой. Тупро сразу сар кардан. О, опасный момент, удар, гол! 1-1. Вратареси Барори кор тупро натонист зафиксировать, когда барои чи ки туп, ба фикрам, ки гарм буд, тупа қапид ай дасти вратарист барои кор, парид. Сеуш Шарипов, он опять с мячом, Рабони такой, ай-яй-яй-яй-яй, такие моменты надо забить, молодец Рабони. Регион тоже командаи бад нест ва ҳоло счёт 1-1-ай. Сеуш Шарипов с мячом, такой пас, такой пас давал, и Мусо, гол, пустой ворота. Это очень хороший был, это очень хорошо играли, молодцы. Сеуш Шарипов дод да Мусулмон, Мусулмон пас дод да Мусо, Мусо гол. Штрафной, опасный штрафной, опасный штрафной. Ва это хело опасный штрафной. Разы Удар, вратарь хорош, ворота Барори кор. Дар Тубро. ҳақиқатан вратари соз меқабида. Бале, дар ҳақиқатан вратари соз меқапа. Молодец, вратарь Барори кор, вратарь Алишид. Замет, агар мо дида бошем, вратарист мо Алишид дуюм вратарист омад, баха ғалтид, как обычно, намехеза дига, некем хес. Сеуш Шарипов с мячом, молодец, удар! О, опять Сеуш Шарипов. Ҳатто болельщикои Барори кор омадан, қарсак задан. Сеуш Шарипов пас дод дар Мусо, Мусо пас дод дар Вали ва Вали гола зад. О, это очень опасно, это очень опасно летит. Это Фахридин очень опасно летит. Молодец, молодец. Регион 91 уже мандраж қапичуно. Бале, регион. Чё? О, что это? Видели? О, вратарист даже. Дар ҳақиқатан хеле хушрӯ бозӣ мекардиам Барори кор. Бале, Барори кор нишон дористай ва Фах головой пас дод ва Мусулмон, ва бахши бачако, Мусо дубл кард. Бозӣ 3-1 рафтесай. Угловой, аут, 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 нет. О, Мусулмон опять идет, Барори ко, Баха идет, Баха идет, бьет, нет, пас дал Рабуни, опять кого? Это опять комбинация, это очень хорошо. Баха дал Рабуни, Рабуни дод дар Рабуни Амон да пас дод ва Амон пустой ворота да гол зад. Ҳазор раҳмат калон, қатишмо буд Баха Ибрагимов. По стандарту соперник забьет, сколько сможет, а вы забьете, сколько захочете. Первый пропускаете, но уверенная победа. Твое комментарий со стороны твой и все мысли об этой игре. Всем салам алейкум, всем приветствую. Да, на самом деле я, когда мы начинаем игра, я всегда хочу, чтобы нас первые забили. Потому что если забьют первый, наши ребята начинают очнут, начинается жесткая игра. Вот поэтому я всегда хочу, чтобы нас первый гол забили, и потом мы начали играть. А так, как видишь, ну, спасибо, конечно, сопернику, то, что они пришли, играли, молодцы. Был хороший матч, мне тоже понравилось. У них тоже пару человек хорошо играют, молодцы. Ну, это Барори кор есть Барори кор. Из моментов, которые не удалось сегодня твоей команде, есть такие? И было ли что-то подобное, или сегодня все сыграли 100% и все удалось? Не, сегодня играли 80%, не 100. Было момент, ну, там пару момент было, не забили, но нас забили после этого. Вот, а так было очень много моментов, чтобы на одну касание сразу играть на нападающий, чтобы нападающий гол забил. Но не получилось. Ну, как обычно, вы знаете, Шарипов Сеуш, он большой Легенда. Мастер. Да, не, он молодцы. Он очень много нападающих будет кормить. Скоро наши нападающие придут, еще будет вообще хуже. Для каждого соперника, знаете. Трансферы ожидаются? Не-не-не, они просто у нас играли, они уехали на родину, Таджикистан уехали. Пока что они нет, видишь, у нас основной нападающий нету. Вот, они скоро придут, и Сеуш их будет кормить. Там Хуршед есть, еще шанс есть. Они придут, будет хуже каждый сопернику, надеюсь. Расскажи про игрока, которого не удалось заявить, да, сегодня поддержал он лишь с бровки твою команду. Да. Что это за футболист, какая у него позиция и как сильно он расстроился или ожидает своего момента, да, дебютировать в следующем матче? Да, мы заявили ему, обратно связь не было у нас, но, к сожалению, мы не рисковали. Зачем так? Надо сделать по, как лига просит. Вот, не, он не расстраивался, потому что он понимает, он же футболист, значит, не судьба. А то, что он играет и центральный защитник, и нападающий, ну, тоже есть он, у него есть мастерство. Надеюсь, что следующий игру приходит и вам покажет свой гол, либо свой, не знаю, там, мастер-класс, грубо говоря. Спасибо за комментарий, Бах, и ожидаем дебюта игрока и прихода нападающих, о котором было сказано в этом интервью. У меня к вам такой вопрос. Я давно хотел вопрос задавать и всегда забываю. Вот здесь фаворит кто, по вашему мнению, честно? Все команды играющие, а на вопрос о фаворитстве ответит группа. Ответит, да, ответит в итоговое положение команды, дальше плей-офф. Все в ваших руках в том числе. Барори кор. Да, все, спасибо за ответ. Ребят, всем салам алейкум. Мир вашему дому. Баха был у вас в гостях. Let's go. Спасибо. Давай. Бачако, хайр, чихел ки Яндекс дар сафа қатимуай ва мо развивать мекунем, ки ҳар як команда против мо мебурояд, что мо воёра нишон диҳем, ки кияй барори кор ва кияй тоҷико. Мир вашему дому. Баха был у вас в гостях. Let's go. Ҳамада барори кор.